салом алейкум дӯстони азиз, подписчикҳо ҳама каса хубен тинҷе. Дар навори имрӯза фақат дар бораи комбайно, мошинои боркаш, тракторо, прессподборщик ва дигар техникаҳо гап мезанем. Ҳама каса тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Агар шумо доред ягон намуди техникаи, комбайнаи, хонаи, мошинаи, заминаи, квартираи дар ин WhatsApp равон кунед. мо иншоалло мефурӯшем дар TikTok, YouTube, Instagram мемонем, рекламаш мекунем. шумо фурӯхта метавонед бачаҳо азиз. дар комментария нависен кадом намуди техникаҳоро монем, кадом намуди мошинаро, заминора, квартирора. мо ҳамонро зиёдтар ба навор мегирем, баҳри шумо пешон мекунем, кори шуморо осон мекунем. ҳама каса тамошо кунед ва ҳамаи шумо тамошо фароғат. як дона лайк шер нармон беҳтарин кор мешавад. то хел тамошо кун, любой хел техникаро меёбӣ. мегзарем ба якум техникаи фурӯши бачаҳои азиз. бародаре ки дар комментариҳо хоҳиш мекардем тракторро ба навор гирем. дар навори амрӯза фақат техникаҳои ҳама каса тамошо кунед. ҳамин трактори фурӯшӣ адрес дар ноҳияи Фархор бачаҳои азиз. 36000 мега бо муомила дорад. касоне ки харидор ҳастен, плуг қатиш дора, сета балони нав дора, аккумулятораш аккум навай, плуг чизил дора. хулоса дар рақами 928 58 78 занг занед. аз номи канали Далер офисиал бо ягон сум арзон мекунам. мо худмон мегем бачаҳои азиз. 36000 ҳолати трактор хубай. касоне ки дар аму ҳоҷагои деҳқонӣ кор мекунед, беҳтарин тракторай марамат тавсия метем рафта бихарем бачаҳои азиз. шумо дастгирӣ кунед, лайкҳоро монед, далши тамошо кунед. дӯстони азиз, ҳам бардори тракторфурӯш боз як дона старекси фурӯшӣ дорад. ҳолати старекс хубай барои такси задан, мисол дар кузуфаш тарбуза харбуза мезанен, помидор, барои савдо карданам беҳад удобнияи такси мезанен. 26 та мега бо арзон мешавад. адресаш ноҳияи Фархор. дар ин рақамҳо занг занен. соҳиби ҳамун тракторфурӯш боз старексам дорад. баромад занг занен, муомила кунен. инам аккумулятори аккуми нав дорад, 4 та балони нав, 36 дизел бародар азиз. дар ин рақами 928 58 78 занг занен. масъалаи нарӯшкаш мега камтарак кор доштааст. хай бо тарафша хатон чахчах мекунен. соҳиби ҳами старексам бародар азиз. аз моя реклама баҳри шумо буд. шумо дастгирӣ кунед. мо лабои хел мошинора, техникаҳоро, хонаҳоро, заминҳоро мемонем. шумо тамошо кунед, хонахаро, мошинхаро тамошо кунед, бахариб бародар азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бачаҳои азиз. бортавой Daewoo Labo ёфтем дар Хуҷанд бо нархи 30000 сомонӣ мега. ҳолати бортавои хубай, бортавои автомобил, боркашӣ хизматиай, 4 силиндрай, кузов заводской хичай, грузовой 2.5 метрай, рамаҳош бутун, мотор нағз кор мекуна. аз лабочаҳо хело арзоне. мақсад ки 30000 мега дар Хуҷандай соли 2007 сол бачаҳои азиз. хоб маромад касоне ки харидор ҳастен, занг занен, муомила кунед. ашоти нарх навош 927 88 60 занг занен. дар хафош метавонед ягон кондитсионер занен. агар ӯ барои савдо кардани тухму помидору будрингҳо беҳтарин бародар азиз. ҳай маромад занг занен. дар ин рақамҳо аз номи канали мо иншоалло ба ягон сум арзон ҳам мешавад бародар азиз. мегзарем ба чорум техникаи фурӯшӣ дӯстони азиз. камази фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб қабул кардем бо нархи 220000 сомонӣ. ҳам бардори камазфурӯш боз якчанд як камазои фурӯшӣ дорад бо ҳар хел нархҳои дигар. метавонед мақсад нарх наво шахшах кунед. инаи камаз дигариш боз дигар хел нархай буда оиди камазои дигар маълумот надодан. дар ин рақамҳо занг занед 987 53 97 59. оиди камазои дигар муомила мекунед, мерен камаза мегирен. фақат дар бораи камаз сирх маълумот дорагай 220000 мега. сушори салакай 10 то балони пачка дорад дӯстон азиз. таге ки бардорон гироми касони харидори конкрет не занг зана мега бо муомила мекунед. тариқи телефон суҳбат мекунем. маълумоти муфассал бо тарафи телефон мешавад. ҳолаташ хубай. хулоса беҳтарин мошинаан, неки техникаҳои беҳтарин. панҷум техникаи фурӯшӣ трактори фурӯшӣ дар Хуҷанд соли 2008 май бародар азиз. трактор нави пачкай 150000 сомонӣ мега. хулоса ки пачкай как вагон бигам хато намекунем. дар ҳолати хубай. соли барориш 2008 сол дар Тоҷикистон қарор дорад. тракторхаро касоне ки дар комментариҳо хоҳиш мекардем ки трактори МТЗ монем ва дигар тракторҳо монем, ина барои шумо маромад. дар рақами 935 51 11 занг занен. оиди трактор маълумот гирен. хайдоро занг занен. касоне ки намехарен, аз ҳама шумо хоҳиш гуфтагай ки нороҳат накунед, беҳуда занг зада интересоват накунед. хулоса бародар азиз, аз ма техникаҳои фурӯшӣ рекламакунӣ буд. ина барои шумо бачаҳои азиз мондем. аз шумо харидана
фурӯхтан бачо азиз. мегзарем ба шашм техникаи фурӯши дӯстон азиз. касоне ки дар комментариҳо ҳаррӯза менависанд комбайн монем, ина дӯстон азиз дар файзавод солаш 2012 сол 300,000 сомон мега гуфтагия ки дар 2 сезон ҷошта сумша мебирои шероина. баромад акай налбидин соҳиби ҳами комбайн нива занг занен чахчах кинен ашоти нарх навош соли барои 2012 аз Россия ордагия мега кондитсионерш кор мекунад, моториш гидравлик кушодагӣ нест ягон бор. хулоса ки ҳолати комбайн тенҷи бадай дар Файзобод 300,000 сомонӣ таҳти рақами 901 55 83 83 занг занен дар рақамо бо худтон комбайнхоро мефаҳмед чӣ хел муомила кунед. Аки мо оқадар бораи комбайнҳо тасаввур надорем, мо дар ҳамин маълумот додан маълумоти муфассал мешавад тариқами рақамҳои роякамда. мо маълумоти мухтасар гуфтем бачаҳо азиз. хулоса ки кондитсионер дора, балонош навай, ҳолаташ хубай, ҳолати кория бачаҳо азиз. комбайн навай пачка. мегзарем ба ҳафтум эълони ирӯза бардор азиз. микроавтобус фод спринтерҳои солҳои 2005 мо дар ҳамин рӯз равон кардан аз Исфарай бардор азиз. соҳиби ҳамин микроавтобус акай диловарай гуфтанд ки ҳолати ҳамин спринтер хубай, дар ҳолати хуби техника ҳол дорад. барои такси задан удобнияй, корбораш фақат такси дастай. 4 та балони 70-80%, боз балонҳои иловагӣ. дохили микроавтобус тоза, стенёш навай. мегирӣ фақат аз пушти корбори такси мешавад дӯстон азиз. 70,000 боз муомила дорад. мошина ҳолатиш хубай. ҳай занг занен худтон оиди нарх навош муомила кунед дӯстон азиз. мегзарем ба ҳаштум техникаи фурӯши дӯстон азиз. касоне ки харидори экскаватор ҳастен, экскаватори фурӯшӣ дар душанбе бо нархи 260,000 сомонӣ. экскаватори фурӯшӣ 2012 сола истеҳсоли ҷопон саларка қад кор мекунад. дар 10 соат 15 литр расход дорад дӯстон азиз. 42 та қувваи асп гуфтагия дар ҳолати хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва таъмирталаб нестай. хулоса мошина ҳамин техникаро мегирен, ремонт намекунен, фақат аз пушти корбори зиндагитон мешен, аз пушти корбори закасотон мешен, фақат сума кор кардан мегам. 260,000 дар душанбе 2012 сола. наҳам мошини фурӯшӣ бардор азиз. Hyundai Starex дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 49,000 сомонӣ. дар бохтари Қурғонтепа 49 та мега бо муомила мекунад. мошин фақат барои хизмат кардан тайёрай. ранги хизматчиай, лабои хел кора мекунад. ягон камдӣ надорад. документош ва танировкаш нав кардагӣ то моҳи июли 2024 сола дӯстон азиз. чихол, полик, хадавой ҳамаш нав кардагай. балоно, мотор созай. задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. мошин қариб вагонай. Starex ай дарозошай. хулоса ки Starex хубай дар ҳамин рақамҳои 900 941 0009 занг занен. оиди Starex боз маълумоти муфассала гирен. рафта харидоротон Starex бахарен. сӯзишвориш дизелай 49,000 сом мега. мегзарем ба даҳам техникаи фурӯшӣ. камази фурӯшӣ соли 1989 май. инам дар бохтари Қурғонтепа нархиш 80,000 сомонӣ гуфтастанд. соҳиби камаз бародармон акай Турахон. ҳамин номеро занг мезанем, дар ҳамин номерои 931 01 25 95 муомила мекунем. акай Турахон қати чахчах мекунем. меган аз канали Далер офисиал занг застем, иншоалло бо ягон сумша мегзара шумода. камаз дар ҳолати хуби техник қарор дорад. моториш нав кардагай, аккумулятор навай. балонош 60-70%. ҳуҷҷатош мисол пака ҳастай. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегар бардор азиз. боқӣ дар амони худо. рекламаи ахирона тамошо кунед. салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар,
پس به این برادر مراجعت کنید، برای شما لایحه دلخواه انشاءات را ترتیب می‌دهد. برادر قید کردند که لایحه شما را از تشخیص اکسپرتیز دولتی می‌گذراند و 100% کفالت می‌دهد. رقم های واتساپ برادر در روی اکران هست، مرحمت مراجعه نمایید.